салому алейкум ба ҳама мардуми муҳоҷир, ба ҳама мардуми тоҷик, ҳар як нафаре ки видеои моро тамошо дорен. имрӯз дар аэропорти Домодедово қарор дорем ва мехостем ай нафарҳое ки ба Тоҷикистон мераванд ва нафарҳое ки мебиёянд вазъият чӣ хелае шумо дар маълумот расонем. Видеоро ҳатман то охирша тамошо кунед. Лайк ва обуна шида набиҷиқем. Мақсад видеоро мо мепартем, мебинем лайкш зиёда, баъзеҳоро мебинем ки комментариҳои хуб навистагиам беҳад хирсанд мешем ки мардум ай канали мо бигем дасти холӣ наебароя, як маълумот ба худша мегира. Фикр мекунам беҳтарин ай масъалаи тафтиш. И бародар бигем билет гирифтагӣ ай худаш мепурсем ки то ки худаш бига ки тафтиш чӣ хелае. Салому алейкум бародар. Салому алейкум ва алейкум ассалом сози бародар. Тинҷи? Шукри Аллоҳ акаҷон. Ай Домодедово душанбе парвоз дорӣ? Иншаллоҳ Домодедово душанбе парвоз дорем. Билета чанд қа хариди ака? 16300. Чанд қа пеш ака? Як хато накунам, як ё 18 соат пеш, ёки 16 соат пеш гирифтам. Яъне ки бигем саати 10 шаб гирифтам да билета. Омаден мардуми мерафтагӣ тафтиш чӣ хелае ака? Тафтиш ҳаст. Қапидан моя бо одамое ҳаст ки документ пурсидан шумо? Документ пурсидан. Мақсад ин хел мегем ки мешавад ҳолатҳое ки мебиёям документ намепурсанд, мешавад ҳолатҳое ки документ мепурсанд. Яъне тафтиш ҳастай. Бале, ҳар кас ай тақдираш мебинад ва нафарҳое ки ай мо билетгиранд ягон гуфтанӣ доре ака? Ман ба нафарҳои гуфтаниам билетгир ки бе ташвиш бед вай гирифтан гиред, документотон 100% боша, ҳамиҷа даем 100% гарантия гирифтан гиред билета. Бале акаҷон беҳтарин. Мақсад баъзеош мебиён мардакҳои калонсолан гуфти ҳам гапҳо ҳурмат мекунанд. Беҳад ичи мо да гуфти ҳам гапҳо бале корам мекунем ай каналмоно лекин ҳурмат мекунанд, беҳад дилмон да хирсандӣ мебиёрад. Ман мебинам ки баъзеош мебиёянд мебинанд хирсанд мешаванд, я тоҷики худшона меёянд, мебинанд дилшон бақувваттар мешавад ки мақсад қайҷадам иншаллоҳ то ҷое метонистагӣ ягон камбудиҳо шава ҳаракат мекунем, дастгирӣ мекунем. Дар масъалаи нафарҳои меомадагӣ ҳозирам тавсия наметем. ҳамин Домодедово да дина якду бародармонам омадан гуфтан як 4-5 соат паспортошона гирифтан манъ кардан. хубтараш як сабр кунед баъди нӯҳум шавад. иншаллоҳ бо шумо да маълумот мерасонем. Барои мардуми тоҷик, мардуме ки рафтаниянд тавсия метаҳем ки биёянд ина омаден аэропорт чӣ хелае ягон сахта ё ки оромона ба дили пур биёянд акаҷон? Ман як чӣ гуфтаниам ки баъд зуд хушрӯ натарсида ба ё билетошона гиранд биёянд ба аэропорт. Бале. Тоҷикои худмон чӣ хелае дар аэропорт? Тоҷикои худмон 100%. ман ҳозир гузаштамо ҳама се нафари мо қапидан. Пушти мо бо 3-4 занак буд гузаштан омадан. Раён напурсидан. Бо 3-4 бачаам гузашт. Хай кадом яки ки чӣ хеле тақдир бирасад меқапад. Бале. Беҳтарин акаҷон, раҳмат шумодан барои баромад кардан. миннатдорум акаҷон. роҳи сафед иншаллоҳ роҳӣ мекунем. ҳамиҷа даем бо беташвиш мерем.